ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои дарди меъда ё барои кам кардани вазни худ инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳоро ба шумо тавсия медиҳад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 3 соат карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ва инчунин барои ҳамаи дардҳо равғани сиёҳдона аз софсавдо. Меган то 31 декабра бо авф кадан ҳамин ростай ака. Кадомида билети киҷои дар корай дар ҳамин Google менависонед нархша дар шумо нишон метад. Бародар ты хато фаҳмида ё ки ба ты хато расондиян ягон хе амнистия нашидаст. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, касое ки мехоҳам моро дастгирӣ кина, силкаи сарпарасти мо Паримач дар комментария закрепит кардагиай. Бидроен регистратсия кинен ва соҳиби 30 сомон мешен. Ҳама каса бидроен аму силка регистратсия кинен. Мавзӯи имрӯзаи мо оиди Федератсияи Россия қонуни нави муҳоҷиратро таҳия мекунад. Ҳамаи қоидаҳо барои муҳоҷирон нав карда мешаванд. Вазорати умурии дохилаи Федератсияи Россия қонуни навро дар бораи муҳоҷирон таҳия мекунад, ки он метавонад аз соли 2024 эътибори қонунӣ пайдо кунад. Инчунин қайд карданд: мо қонуни калонеро таҳия кардаем, ки қоидаҳоро дар соҳаи муҳоҷират ба куллӣ тағйир медиҳад. Он ба муносибатҳои ҳуқуқии марбут ба вуруд, будубош, кори шаҳрвандони хориҷӣ таъсир мерасонад ва боиси бекор кардани як қатор санадҳое мегардад, ки ҳоло амал мекунанд. тибқи нақшаҳо ин қонун бояд аз соли 2024 эътибори қонунӣ пайдо кунад, қайд кард Вазорати умурии дохилаи Федератсияи Россия. Ва инчунин гуфтанд, ки танҳо як санаде ҷорӣ карда мешавад, ки ҳамаи ҳуҷҷатҳои ҳозира барои хориҷиёнро иваз мекунанд. Дар идома изҳор доштанд, ки масъалаи расонидани кӯмаки тиббӣ ба муҳоҷирон дар доираи суғуртаи ҳатмии тиббӣ ва гирифтани раводиди тиббӣ дар назар аст. Яъне ки як қонуни наве таҳия мекунанд аз то соли 2024 эътибори қонунӣ пайдо мекунад, ки ҳама гашту гузор зиндагӣ кардану кору фаъолият кардани муҳоҷиронро дигар мекунанд ва чандин осониҳоро ҳам дар инҷа қайд кардагӣ ҳастанд. лек гуфтагӣ нест, ки чӣ осониҳо меояд. Мисол мегирем, агар ба тариқи мисол меорум, боз нагем ки чӣ ба дурӯғ гуфти патент бекор меша намеша. ба тариқи мисол ҳамин ки яке аз осониҳошон мумкин ҳамин бошад, ки патента бекор кунанд ё регистратсияро бекор кунанд. ҳоло аниқ нест чӣ осониҳое, вале дар ин қонуни нав гуфтагӣ ҳастанд, ки барои муҳоҷирон чандин осониҳо оварда мешавад. Паримач. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. Сафар Касиров нависад: дар бораи бензин ва газ ягон маълумот битебрад, нархҳо қиматай. Дар бораи бензин ва газ рости гап маълумот надорам бародар. бале, ман хидмат медонам ки қиматай. Касое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, анами тӯли як ҳафта пеш арзонтар шида буд, вале мутаассифона боз нархи бензин қимат шидагиай. Сити нависонда: салом алейк акай Сорбон, меган то 31 декабра бо авф кадан ҳамин ростай ака. Бародарои азиз, мумкин як даҳум барномаам бошад, ки ман ҳамин чиза қайд кардастам, ки рост нест. Яъне ки гап ҳаста, хе не ки ягон қарор ба имзо расидагӣ нест. ёли Муҳаммад нависонда: салом ака, менависем ҷавоб наметӣ. Через Армения чанд сум боша билетеша ака, илтимос ҷавоб диҳед. Мутаассифона через Арменияра намедонам бародар чанд сум. Як совет барои ҳаматон: кадомида билети киҷои дар корай дар ҳамин Google менависонед, нархша дар шумо нишон метад. Киҷое ки набошад, билети Америка, Армения, Қазоқистон, любой ҷора билетша бинависонед, дар шумо нишон метад, ки билет чанд сомонай. Ай киҷо ба киҷоша менависен, тамом. Нек нависонда: акай Сорбон, ман 2 сол пеш дар Екатеринбург будам. Бе документ, бе регистратсия кор кардам. Тоҷикистон омадам, депорт нестам. Агар равон бояд чӣ кор кунам? Агар ки ҳозир бирай, бояд ки срочно бигири документота соз кунӣ. То муҳлата ты бояд успед кунӣ, патентам таврӣ кунӣ ва регистратсиятам таврӣ кунӣ, то ки муҳлат агар ба охир бираса, баъд рейд мешава,
касое ки пештарам ҳуқуқ вайронкуниҳо кардагиянд, яъне ки административни правонарушени касе ки кардагиай зиёда аз дита ӯ шахсиятҳо агар пардохт кардагӣ набошанд ҷаримара айни ҳол ҳамин ҳози то 3 сентябра депорт чон мекунанд. Рома нависондай: салом алейк акаи Сорбон, патента ай тула гирифтаги Москва перевод кардан метонам, ай дигар шаҳр ба Москва не бародар, ай ки ҷое ки миёи кору фаъолият кардани бояд патенти ҳамунҷора гирифтагӣ бошӣ. Дар кодекси меҳнати Федератсияи Россия омадагӣ ҳастай оиди ҳамин патент ки барои перевод кардан иҷозата. Мисол мегирем, агар шумо дар Питер патент кардагиен, Москва коркунӣ меоен, метонен ки амура переоформит кунен, дар Москва кору фаъолият кунен, вале дар амал ин чиза ана ҳамун коргарои ФМСшон намекунанд. Ҳусейнов нависонда: яка билети Хуҷанд Владивосток чанд пулай? Ба Владивосток рейс нестем. Ҳусейнов навистай бо: салом алейкум ака, мара метрода штраф карда буданд, неки справка барои штраф буд гум кардам, амра чикор кунам? Мерай ба ФМС муроҷиат мекунӣ ва дар база ҳамун штрафи ти ҳаст ному фамилията мезананд, мумкин ягон қоғази нав буброранд та барои банк пардохт кунӣ штрафа. Дар ҳоле ки агар пардохт накунӣ баъди 30 чихеле ки гуфтем, касе ки ҷаримаҳоро пардохт намекунад, зиёда дита административни правонарушени дошта боша, аллакай ки ӯро депорт мекунанд. Аъзам нависондай: салом алейкум брат, комментарияи мара бихон, сроки патентам тамом шудааст, продлит меша без граница. Албатта қарори президенти Федератсияи Россия ки айни ҳол кадом шаҳрванди хориҷие ки дар Россия қарор дора бе убур кардани марз метавона ки патенти хича продлит куна, леки ба як сабаб, ба сабабе ки агар як моҳ мондагӣ боша ба буд шидани муҳлати ҳамун патенти тира, бояд як моҳ пешакӣ ФМС бирай ва пешниҳод кунӣ ки як моҳ пас патенти ма срокш буд мешава, ай нав кардан дар кора. Дар ҳоле ки агар патент срокш буд мешава ва баъд ФМС мерай муроҷиат мекунӣ, дар ин ҳолат ё 5000 ё 7000 рубл ҷарима дора бо. Саиҷон нависондай: ассалому алейкум акаи Сорбон, дар бораи запретҳо як видео мекардӣ, то ки мардум огоҳ бошанд, чунки амнистия шидаистай тамоми запретҳое ки административни правонарушения доштанд, ҳамаш кушода шидаистай. Бародар, ты хато фаҳмидаи ё ки ба ты хато расондиян, ягон хе амнистия нашидаистай барои въездора кушодан. Яъне авф ҳамун шахсиятҳоро кадестиянд ки дар Россия касе қарор дора ва ҳуҷҷат надора, ё ки пеш беҳуҷҷат гаштагиай дар дохили Россия. То 30 сентябра ин ҳамин шахсиятҳо метавонанд ки бираванд ба ФМС муроҷиат кунанд ва штрафҳошона меспоранд. Мисол мегирем, агар шумо як сол бе патент кор кардагиен, ҳозир метавонед ки ФМС бирен, муроҷиат кунен ва шуморо 5000 рубл ҷарима мекунанд. Мақсад баъд документотона то'g'ri мекунанд. Дар ҳоле ки агар дуюм бора дастгиртон кунанд, боз 5000 рубл ҷарима дорад. То дубора 5000 ҷарима мекунанд ва сеюм бор баъд депорт мекунанд. Оиди авфи муҳоҷиро ягон гап нестай, ба ҳамин хотир ба умеди моҳи декабр ё ки моҳи ноябр нашен, бирен документҳои худтона буд кунен, то'g'ri кунен. Агар ки ягон қарор биромад, мо видео мекунем. Ансоров нависондай: салом алейкум, 4 солу 10 моҳ пеш штрафи 5000 доштам, ҳозир споримуш ё ки 2 моҳ баъд буд мешавад. Яъне ки мо гуфта будем ҳамун база дани барои мигрантҳо 5 сол да як бор гум мешаванд, яъне тоза мешава ҳамун базаҳошон. ва ин бародар ба ҳамин хотир нависондай ки 2 моҳ пас 5 сол мешава, муҳлати гуфтагии мо мешава, не ки то 2 моҳа муҳлати ҳукумати Федератсияи Россия барои муҳоҷиро додагӣ буд мешава. Муҳлати ва ё ки буд шид, депортд мекунанд, ба ҳамин хотир бира штрафта биспор. Модарҷон тиҷей нависондай: акаи Сорбон, мара дар метро қапидан барои наморник штрафам кардан, наспоридам, чӣ мешава наспорам? Илтимос ҷавоб дед. Наспори дар ҳоле ки як бор дастгир мекунанд 5000 штраф мекунанд, дар ҳоле ки бо дуюм бора дастгирид мекунанд 5000 штраф мекунанд. Не ки штраф дар кадом ҳолате? Дар ҳолате ки ҳозир ягон каса депорт намекунанд. То рӯзи 30 сентябра касе ки штраф дора ё касе ки бедокумент е, ӯра депорт намекунанд. Ё касе ки ягон административни правонарушение мекунад, ӯрам депорт намекунанд. вале баъди 30 касе ки анами гуфтагии хитам мекуна аз Федератсияи Россия ихроҷ карда мешавад. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар боша дар комментария саволотона бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.